абрешим аз куҷо пайдо шудааст? абрешим матои қиматбаҳо, гуворо ва табиӣ мебошад, ки бо ёрии кирмакҳо аниқтараш аз пиллаи кирмакҳо истеҳсол карда мешавад. ин нави кирмакҳо маъмултарин ҳашаротҳо барои истеҳсоли абрешим ба шумор мераванд. ба онҳо барги тут хеле писанд аст. ба монанди дигар шапаракҳо, ин кирмакҳо низ бе бол таваллуд мешаванд. онҳо аз якчанд марҳала мегузаранд. аз тухм кирм берун меояд, баргҳоро истеъмол намуда афзоиш меёбад. пас аз он барои худ пилла мебофад. ин марҳалаи зодча мебошад, ки пас аз чанд муддат аз дохили он шаппарак мебарояд. аммо дар хоҷагие ки абрешим истеҳсол карда мешавад, кирмак ба шапарак мубаддал мегардад, зеро абрешимро махсусан аз пиллаи онҳо омода месозанд. вақте ки зодча омода мешавад, онро ба оби ҷӯшомада мепартоянд ва риштаро, ки дар пиллаи он бофта шудааст, аз он ҷудо мекунанд. риштаҳо хеле мустаҳкам ва дароз мебошанд. баъзеи онҳо то 1.5 километр дарозӣ доранд. дар таркиби онҳо сафедаҳои махсус фиброин ва сиритсин мавҷуданд. маҳз бо шарофати онҳо матои абрешим мустаҳкам ва зебо мебошад. паҳнои он то 20 микрон мебошад. он қариб 4 маротиба аз мӯи сари инсон бориктар буда хеле мустаҳкам аст. аз ҳамин сабаб аз он абрешими табииро истеҳсол мекунанд. ин технологияи нав нест. чинёни қадим 4000 сол пеш тавассути он ба худ либос мебофтанд. мувофиқи яке аз ривоятҳо, ҳамсари император хуанди дар боғ чой менӯшид. ба зарфи чойнӯшии ӯ аз боло пилла афтода буд. ӯ мехост онро аз дохили зарф берун кунад, ки ногаҳон риштаро дарёфт. сипас фикр кард, ки аз ин ришта барои худ ягон либоси зебо бидӯзад ва чунин ҳам кард. баъд аз ин ӯро сарпарасти кирми абрешим ном ниҳоданд. чиниҳо аз ошкор кардани сирри истеҳсоли абрешим чунон метарсанд, ки ҷазо барои ошкор намудани он ҳукми қатл буд. бо мурири замон асрори он ошкор гардид, аммо чиниҳо мисли ҳарвақта дар кирмакпарварӣ пешсаф монданд. ҳозир дар он ҷо мувофиқи усулҳои қадим нисфи абрешими ҷаҳонро истеҳсол мекунанд. ҳар як одаме, ки дар дасташ каме маблағ дошта бошад, метавонад барои худ рӯймоли абрешимӣ харидорӣ намояд. дар чин аз абрешим на танҳо либосҳо омода мекарданд, инчунин барои истеҳсоли коғаз низ аз абрешим истифода мебурданд. дар ҷаҳони муосир ин матоъ метавонад татбиқи навро ба вуҷуд орад. ба наздики олими факултаи химияи донишгоҳи синхуа дар Пекин пешниҳод кард, ки ба пилла тавассути найчаҳои махсус ғизо диҳанд. ин матои муосири мустаҳкам мебошад. дар охир риштаи абрешимро, ки онҳо бофта буданд, назар ба абрешими оддӣ 2 маротиба мустаҳкамтар буд ва инчунин барқро мегузаронид. пас ин маънои онро дорад, ки дар оянда чунин абрешимро дар электроника ва сохтани маводҳои нав истифода бурдан мумкин аст. соҳаи дигари истифодаи абрешим истифодаи протези тиббӣ мебошад. олимон ба ҷои металл абрешимро барои протез пешниҳод намуданд. маълум шуд, ки абрешим хуб ба бадан мутобиқ шуда бениҳоят мустаҳкам мебошанд. инчунин олимон аз абрешим нишондиҳандаи арақи баданро сохта буданд. ин нишондиҳанда метавонад миқдори элементҳои химиявиро дар бадани шумо муайян созад. ғайр аз ин бе ягон мушкилӣ ба пӯст пайваст мешаванд. императорҳои чин дар бораи ин ҳатто орзу ҳам накарда буданд. чаро ҳамаи мо дар гузашта зиндагӣ мекунем? ҳамаи он чизе, ки бо мо рух медиҳад, мағзи сари мо тавассути импулсҳои асаб дар бораи он маълумот мегирад. бо ёрии он баданро идора мекунем. импулси асаб разряди электрикӣ мебошад. ин разряд бо ёрии ҳуҷайраҳои махсус, яъне нейтронҳо ҳаракат мекунад. онҳо қисми дохилӣ ва берунӣ доранд. қисми берунӣ заряди мусбӣ дошта, қисми дохилӣ заряди манфӣ дорад. аммо дар баъзе мавридҳо онҳо тағйир меёбанд. ин
асоси физиологии импулси асаб мебошад. пештар олимон фикр мекарданд ки раванд дар организмҳои зинда бо суръати рӯшноӣ рух медиҳад ва аз қувваи муайяни ҳаётбахш вобастагӣ дорад ки шарҳ додани он имкон надорад. аммо дар соли 1850 олими соҳаи физика Герман Гелмкос таҷриба гузаронида муайян кард ки суръати паҳншавии импулсҳо дар мушакҳои қурбоқа 26.5 метр дар як сония мебошад. албатта техникаи санҷиши Гелмголц аз комилият дур буд, аммо ба ҳар ҳол ба ҳақиқат наздик буд. акнун маълум шуд ки суръати баландтарини импулсҳои асаб дар бадани инсон 11 метр дар як сония ё қариб 400 километр дар як соат мебошад. дар муқоиса бо суръати овоз ва суръати рӯшноӣ ин бениҳоят кам аст. акнун тасаввур кунед ки таассуроти шумо чӣ гуна фаъолият мекунад, зеро дар ин ҷо импулс бояд дар бадан шитоб кунад, аввал аз узвҳои эҳсос то пардаи майнаи сар, баъдан ба минтақаҳои идораи ҳаракат ва аз он ҷо аллакай ба мушакҳо ҳаракат мекунад. масалан, агар шумо дастатонро ба ягон ашёи гарм занед, аз ангуштон то майнаи сар импулс бояд 100 сантиметрро тай кунад. пас ба он 9 миллисония лозим меояд. баъд аз ин коркард, таҳлил ва рамзкушоӣ. занги хатар ба даст боз дар 9 миллисония бармегардад. аммо ба ҳисоби миёна суръати таассуроти одам аз 230 то 270 миллисония мебошад. сарнишинони ҳавопаймо ва варзишгарон натиҷаро то 150 нишон медиҳанд, аммо ин суръати аз ҳама зиёдтарин мебошад. қисми зиёди вақт барои коркард, таҳлил ва рамзкушоӣ мегузарад ва инро бояд муфассалтар дида бароем. исбот шудааст ки одамон нисбат ба ангезаҳои визуалӣ, ба ангезаҳои дастӣ ва шунавоӣ зудтар вокуниш нишон медиҳанд. барои коркарди онҳо вақти бештар лозим аст, зеро мо онро дар номувофиқ будани садо ва таъсир пай намебарем. гап дар сари он аст ки нейтронҳо байни ҳам муошират менамоянд ва механизмҳое мавҷуд ҳастанд ки бо ҳамоҳангсозии зангҳои ҳиссиёти гуногун машғуланд. барои чунин амалиёт низ вақти зиёд лозим аст. аммо ин ҷо як мушкили дигар низ мавҷуд аст. тасаввур кунед ки шумо дастатонро ба ногибинӣ мезанед. импулс дар як лаҳза ба майнаи сар мерасад. масофаи байни онҳо ҳамагӣ 10 сантиметр мебошад. аммо агар шумо дар як вақт дастатонро ҳам ба бинӣ ва ҳам ба ангушти калонии пой расонед, он гоҳ шумо эҳсос мекунед ки ин тамос дар як вақт рух дода буд. гарчанде ки импулси асаб аз ангушти пой то майнаи сар масофаи зиёдро тай мекунад, зеро майнаи сар ҳангоми хулосабарорӣ шитоб намекунад ва импулси аввалро таърих мекунад, то ки дигар импулсҳо аз гузаштаи дуртари организм низ ба он расида тавонад. он ҳамаи импулсҳоро интизор мешавад, то ки якҷоя коркард шаванд. исбот карда шудааст ки майнаи мо ҳангоми дарк намудани ягон маълумот аввал 80 миллисония интизор мешавад. рақами зикр гардида тақрибӣ мебошад, зеро ин аз масофаи қисми бадане ки аз майна дуртар аст вобастагӣ дорад, зеро ҳамаи импулсҳо бояд дар як вақт коркард шаванд. умуман ҳамаи мо каме ҳам бошад дар гузашта зиндагӣ мекунем. чаро барои муолиҷаи бемории саратон дору вуҷуд надорад? номи ин бемориро Гиппократ ниҳода буд. он шахсе ки савганди ӯро ҳамаи мутахассисони соҳаи тиб ёд мекунанд. ӯ бемориҳои онкологиро аз худ карда, онро ба чанголи буғумпойҳо шабоҳат медод. вақте ки онҳо сайди худро ба даст меоранд, ҳатто дар зери таҳдиди марг низ онро озод намекунанд. маҳз барои ҳамин Гиппократ ин бемориро каркинос номгузорӣ кардааст. каркинос аз юнонӣ тарҷума шуда маънои он саратон мебошад
бале, шумо дуруст қайд намудед. ҳатто дар давраҳои пеш низ ба бемории саратон гирифтор мешуданд. бозёфтҳои археологӣ аз он шаҳодат медиҳанд, ки ғайр аз одамон, динозаврҳо низ гирифтори ин беморӣ мешуданд. пас лозим нест, ки саратонро бемории муосир ва экология ва тараққиёти техникиро сабаби пайдоиши он шуморем. аввалин зикрҳо дар бораи ин беморӣ дар папирусҳои мисри қадим дарҷ шудааст. дар он саратони сина тасвир ёфтааст. ин маълумотҳо 2500 сол пеш аз милод сабт шудаанд. инчунин пас аз 10 аср дар папирус аломатҳои саратони пӯст, меъда ва дигар узвҳо мушоҳида карда шудаанд. инчунин пас аз 10 аср дар папирус аломатҳои саратони пӯст, меъда ва дигар узвҳо мушоҳида карда шудаанд. ва аз ҳамон замон инсониятро як савол хавотир месозад: сабаби пайдоиши ин беморӣ дар чист? мутаассифона ҷавоб ба ин савол ҳанӯз ҳам пайдо нашудааст. танҳо муайян карданд, ки ин беморӣ аз як ҳуҷайраи бадани мо оғоз мешавад, ки дар як муддат ба қонунҳои физиология итоат карданро баҳс карда тақсим мешавад ва варамро ба вуҷуд меорад, ки он зарарнок ва безарар мешавад. саратони безарар инкишоф намеёбад ва дар дигар узвҳо низ паҳн намегардад. саратони зарарнок чунин нест. чунин ҳуҷайраҳои саратон дар дигар узвҳо низ паҳн шуда инкишоф меёбад. ин раванд метастада ном дорад. маҳз барои он ки фикри ягона дар бораи сабаби тақсимоти ҳуҷайравӣ вуҷуд надорад, ҳанӯз ҳам ягон дорӯи махсусро барои ин беморӣ фикр накардаанд. аммо омилҳои махсусе вуҷуд доранд, ки пайдоиши саратон мусоидат мекунад. аввал дар рӯи хат кансерогенҳо мебошанд, яъне моддаҳое ки моро иҳота кардаанд. ҳамаи онҳоро номбар мекунем. танҳо хотиррасон мекунем, ки ултрабунавш низ кансероген мебошад. пас ҳангоми сайру гашт дар зери офтоби гарм бо диққат бошед. омили дуюм ғизо мебошад. албатта мо худамон метавонем бо истеъмол намудани ғизои носолим ин бемориро ба вуҷуд орем. омили сеюм вирусҳо мебошанд. 15% ҳамаи ҳолатҳои бемории саратон тавассути сироятҳои вирусӣ ба вуҷуд омадаанд. аммо сироят ёфтан ба саратон ғайриимкон аст. аммо шумо метавонед бо вирусҳо ва бактерияҳо сироят ёбед, ки онҳо боиси ба вуҷуд омадани саратон мегарданд. масалан, вируси папилломаи инсон боиси пайдоиши саратони гарданаки бачадон гардад. муолиҷаи саратон раванди дарозмуддат ва дарднок мебошад. ҳангоми муолиҷа усулҳои гуногунро истифода мебаранд. аммо усулҳои асосӣ инҳо мебошанд: химиятерапия, шуозанӣ. усули аз ҳама охирин ва чун қоида усули тезтар бартараф кардани беморӣ. ин ҷарроҳӣ мебошад. бемориро барвақт ошкор мекунанд ва узвҳои дигар ҳанӯз аз метастада зарар надидаанд. худи варам, масалан дар мавриди саратони мағзи сар, корношоям мебошад. ҳангоми саратони хун, муолиҷа ва гузаронидани амалиётҳо бефоида мебошанд. ҷустуҷӯи усулҳои нави муолиҷаи бемории саратон яке аз масъалаҳои муҳим барои табибони ҷаҳон мебошад. кор натиҷа дорад. дар 5 соли охир гирифторшавӣ ба ин беморӣ 10% кам шудааст. табобати мақсаднок ва имунӣ дар таҷриба истифода бурда шудааст. умуман саратон ҳукм нест. сол то сол мубориза бурдан ба ин беморӣ осон шуда истодааст. аммо усули аз ҳама самарабахш табобати саривақтӣ мебошад. лозим аст, ки бемории узвҳо зуд санҷида шавад. масалан, дар русия дар паҳншавии беморӣ дар ҷои сеюм саратони узвҳои нафаскашӣ мебошанд. пас муҳим аст, ки ҳамасола флюорография гузаронида шавад. дар ҷои дуюм саратони сина дар мобайни занон мебошад. дар ҷои аввал бошад саратони пӯст аст. пас агар шумо хол доред, нашъунамои он бояд низ идора карда шавад ва вақт аз вақт аз санҷиши мутахассис гузаред.